бо гузашти айём ва таҳкими истиқлол рӯҳияи идонову тантанаҳои ҷашнӣ фазои кишвари соҳиби истиқлоламонро фаро гирифтаву он ҳама мушкилоту муаммоҳо паси сар гардиданд ва дастовардҳои даврони истиқлолият аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми ватандӯсту сарбаланди кишвар дар таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд. ҳамин аст ки имрӯзҳо дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Ҳисор корҳои ободонӣ, созандагиву бунёдкорӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ ҷараён дорад. мардуми ҳамин деҳоти ҷамоати Эҳориён ки қариб 1920 нафар аҳолӣ дорад, тасмим гирифтем ки ба ҳар як деҳот як назари махсуси худро гузорему чӣ камбудӣ костиҳое ки дар ин деҳаҳо ҳастанд онҳоро бартараф намоем. асоси чихеле ки ҷаноби олӣ тасмим гирифтанд ки ҳалли масъалаҳое ки дар соҳаи тандурустӣ ва маориф бисёр масъалаҳои ҳалталаб доранд, мо соҳаи тандурустиро ба зиммаи худ гирифтам ва дар 7 деҳае ки бунгаҳои саломатӣ вуҷуд дошту ба тартиби кори имрӯза замонавӣ мутобиқ набуд, онҳоро хостем ки аз навсозӣ кунему бунгаҳои нави саломатиро сохта ба истифода диҳем. дар ҳудуди ҷамоат 7 бунгаҳои саломатӣ ба нақша гирифта шудааст. дар яктоашро пурра ба итмом расонида шуда, 6 бунгаҳои дигар сохтмонаш давом дорад. ба пешвози ҷашнҳои милливу тарихӣ сокинон ва кормандони корхонаву ташкилот низ рӯзҳои истироҳат дасти ёрӣ мерасонанд то дар зебогии шаҳри худ саҳмгузор бошанд. ман наздики ман бунгои деҳа сар кардем. ҳукумати шаҳри Ҳисор хеле ёрдам кард, риштоя ёрдам кард, шағал овард, қумоя овард. ба тариқи ҳашар ман ҳамин бунгоя сар кардем. насиб бошад дар рӯзҳои наздик ман ҳамин бунгоя тамом мекунем. инам як барои рушди диҳот, барои ободии халқ. пеш бунгоҳмон нағз набуд, шароити нағз надошт. ҳаманае ку худтон омадин дидем, замонаҳое карда насиб бошад месозем. барои 30-солагии истиқлоли ҷумҳур инам як тӯҳфа мешад, насиб бошад. ҳаракат мекунем ки деҳаон бо обод шавад. боиси сарфарозист ки ҷашнҳои давлатиро сокинони заҳматпешаву бо фарҳанги шаҳри Ҳисор бо рӯҳияи бунёдкориву созандагӣ истиқбол гирифта барои боз ҳам таҳким бахшидани пояҳои давлатии ҷавонамон саҳми ватандӯстонаи худро мегузоранд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Ҳалимов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилооти Навид.